Духтари хуб дар ин замона пайдо намешавад. Чаро мо чунин ақида дорем? Духтари нохуб ва ё ба истилоҳ машҳур фоҳиша аз модар таваллуд намешавад. Бале, фоҳиша аз модар таваллуд намешавад. Фоҳишаро мо мардон ихтироъ мекунем. Духтари ғариберо ки дидем, аз ғарибиаш суистифода карда, ба иззаташ хиёнат мекунем ва исмашро мемонем фоҳиша. Духтаре ки ба як луқма нон ниёз дорад, ӯро шикори ҳаваси худ месозем, баъд номашро мегузорем фоҳиша. Духтаре ки ба мо эътимод мекунад ва мо бо ваъдаҳои ширини издивоҷ фиребаш медиҳем ва ба номусаш хиёнат мекунем, баъд номашро мегузорем фоҳиша. Агар мо ба ҳамон духтари ғариб кӯмак кунем, ӯ фоҳиша нахоҳад шуд. Агар мо ба ҳамон духтаре ки эҳтиёҷманди як луқма нон аст, закот бидиҳем, ӯ фоҳиша нахоҳад шуд. Агар мо ба ҳамон духтаре ки ба мо эътимод мекунад, хиёнат накунем ва ҳамроҳаш никоҳ кунем, ӯ фоҳиша нахоҳад шуд. Агар мо хоҳару модар, ҳамсару духтари худро ҳамеша мадди назар дошта бошем, ҳеҷ духтаре фоҳиша нахоҳад шуд. Ва хеле агарҳои дигар. Аслан фоҳиша кист? Фоҳиша будан махсуси занон нест. Танҳо ба фоҳишагии заноне ки ҳар шаб тани худро ба як нафар мебахшанд, бовар накарданист. Аслан фоҳиша кист? Фоҳиша марде аст ки иффати духтареро ба ҷурми содагиаш доғдор мекунад. Фоҳиша марде аст ки солҳо умри худро бо занони бегона мегузаронад. Фоҳишагӣ зану мард намешиносад. Агар зане ки танфурӯшӣ мекунад, фоҳиша бошад, фоҳишатар аз он мардест ки шарофати занеро ба пули ночизе ки барои сер шудани шиками ӯ ё фарзандоне ки дар интизори луқмаи ноне ҳастанд, то зинда бимонанд, мехарад. Фоҳиша яъне касест ки шарофати худ, инсонияти худ ва инсофу мардонагии худро барои лаҳзае аз лаззат ихроҷ мекунад. Рӯзе ҷамъе аз мардон нишаста буданд. Яке гуфт: «Бештари фоҳишаҳо занҳоянд». Дигаре гуфт: «Аз занҳо дида мардҳо бисёранд». Аммо касе ин сухани шахси дуввумро тарафдор набуд. Он мард суол кард: «Оё шумо ғайри ҳамсари худ бо зани бегонае робита надоштед?» Мардҳо иқрор шуданд ки робита доштанд. Боз суол кард: «Оё занҳои шумо бо мардони бегона робита доштанд?» Ҳама бо як овоз гуфтанд: «На». Ин буд ки ҳама дарк карданд ки мардҳо бештар фоҳишаанд. Дар ҷомеае ки мардон шарофату иззати инсониро ҳифз мекунад, ҳатто бараҳнаттарин зани дунё маҳфуз хоҳад буд. Бародари азиз, агар пас аз шунидани ин суханҳо ҳоло ҳам ба ақидае ки духтари хуб дар ин замона пайдо намешавад, устувор ҳастӣ, пас лутфан ин ақидаатро ба хостгорони духтар ва хоҳари худат бигӯ ва шарафи хоҳари маро паст назан.